муҳлати таҳсил дар коллеҷҳо аз 4 то ба 3 сол. Як реклама дорем бародар, як хизмат кун. Мақсад комментария бинависон номерои WhatsApp-та. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат видеора то охирша гӯш кунед. Нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон пересикат кунед, номерошон мебарояд, зангшон занед. Одамои боваринокан шуморо границаи Қазоқистон мебаранд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон чиро кам карданд? Таҳсил дар коллеҷҳо 1 сол кам карда мешавад. Вакилони парлумон қонуни нави таҳсил дар коллеҷҳоро пазируфтанд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсил дар коллеҷҳо қонуни нав қабул мешавад, ки муҳлати хонишро то 1 сол кам карда, ҳамзамон мафҳумҳои навро ташреҳ медиҳанд. қонуни 10 сол пеш дар ин самт қабул шуда аз эътибор соқит мегардад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қонуни нав дар бораи таҳсилоти миёнаи касбиро 29 май мақбул дониста ба баррасии Маҷлиси намояндагон пешниҳод кард ва онро вакилони палатаи поёни парлумон рӯзи 25 июн қабул карданд. Барои шахсоне ки таҳсили асосӣ синфи 9 доранд, муҳлати таҳсил дар коллеҷҳо аз 4 то ба 3 сол кам карда мешавад. барои шахсоне ки таҳсилоти миёнаи умумӣ синфи 11 доранд, муҳлати таҳсил аз 3 то ба 2 сол кам карда мешавад. яъне ҳар як нафаре ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба коллеҷҳо таҳсил мекунанд, касе ки баъди хатми синфи 9-умӣ ба коллеҷ дохил мешавад ва коллеҷ мехонад, аз иҷа пас 3 сол таҳсил мекунанд. пештар ҳамин чиз 4 сола дар бар мегирифт ва касое ки баъди синфи 11-умӣ ба коллеҷ ҳуҷҷатҳои худшона месупоранд, пештар 3 сол таҳсил мекарданд ва баъди тағйироту иловаҳо ба қонун, айни ҳол нафарое ки баъди синфи 11 ҳуҷҷат пешниҳод мекунанд барои дар коллеҷҳо хондан 2 сол таҳсил мекунанд. лоиҳаи нав ба ғайр аз тағйироти сохторӣ ва дақиқкунии мафҳумҳо ки дар қонуни мавҷуда низ ишораҳо доштанд, як қатор муқаррароти комилан наверо дар бар мегирад, ки барои рушди таҳсилоти миёнаи касбӣ аҳамияти бунёдӣ дорад. яъне ки аллакай аз рӯзи 29 май ин пешниҳод шудагӣ буд ва хушбахтона ки қабул шуд, тағйирот ва иловаҳо ба ин қонун ворид гардиданд. ин буд информатсияи нави мо. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки дар Москва қарор дорем, барои шумо стоматолог дар кор боша, агар бародари тоҷики хидмон дар хизмати шумо мебошад, номерош мебарояд зангаш бизанед. тамоми намуд проблемаҳои дандона метавонад ки табобат кунад. Шамсова нависонда: ака ба пеш бовар дорем, 3 сол мешавад чизе меги ҳамун кор мешавад. бурдбори шумода модари муҳоҷир. зинда бошен кули мардуми муҳоҷир, зинда бошен ҳар мардуме ки моро дуруст мефаҳмед, аз тарафи хубиш ба назар мегирен ва як чиза дониста бигирен ки мо ҳар чизе ки гап мезанем беасос гап намезанем ва касе ки ба видеоҳои мо бовар надорад, хубиш худтона гунаҳгор накунед, гапҳои зиёдӣ нанависонед дар комментария. мисол ҳама инсонак бародаро, ман ҳамчун бародар мақсад гуфта як видео мекунам, як қонун, як тағйирот, як иловаҳоро барои шумо пешкаш мекунам ки барои шумо ягон фоида бираса, камтар аз ҳамин видеоҳои ман. ин ҳамин қадар мақсад, тамом. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, гражданини РФ бошӣ, аэропорт таможа дида пурсиш кунанд, русиро надонӣ, метавонам партофта аннулировать кунанд, кӯдакдор бошӣ, кӯдакҳо мактабхон. бале, ин чизам сабаб шуда метавонад, русиро надонистан, забона надонистан, ҳамаи чиза метавонанд причина кунанд барои як проблема создават кардан. ДПА нависонда: ма депорт будам то соли 2026, неки ина 2 бор рафтам, бо омадам Москвадаем, неки патент накардам, фалшиви харидам, кор кардесам. худо чишмшона кур кардай, ҳарчи худованд кули мардуми муҳоҷира нигаҳбон бошад, лекин ба ҳар ҳол қонуна хуб риоя кунед, ба қонуншиканиҳо роҳ натиҳед ки боз проблема болои сари хитон мешавад. Мирзоқулов нависонда: ака, ман дар Краснодар ҳастам, стройкада кор кардан ҳолиам мумкин нест, фақат дар школа Садиқ ва Балинца кор кардан мешавад, дар многоэтаж намондан кор кардан. мо дар бораи Санкт-Петербург гап задем дина, дар бораи Краснодар не ва гуфтем ки дар Санкт-Петербург маҳдудиятҳоро аз байн бурдестанд, аммо барои кору фаъолияти муҳоҷирон. як нафари дигар нависондае ки салом акаҷон, шумо беҳтаринед, аллоҳ хайру баракот насиб кунад, зинда ва сарбаланд бошем, барои суханҳои хубтон миннатдор ҳастем.
Баротов нависонда. Салом Акай Сорбон. Даъват кунӣ ба хизмати ҳарбӣ, призофи тирамоҳӣ. Меган фармонаш буромадай. Ростса ё ки не? Не, буромадаги нестай. Призофи тирамоҳӣ аз 1 октябр сар мешава. Оли барвақтай ба чиза. Муҳаммад нависондай. Ассалому алайкум Акай Сорбон. Мара аз аэропорти Москва гардонданд. Печати паспортумда аннулировать задагиянд. 3 моҳ пас алиш кунам рам мешава. Вақте ки шумо барои запрет ном фамилия алиш мекунен ё паспорт иваз мекунен, бидонед ки вориди Россия мешен, ва дақиқ ва аниқ карда метавонанд ки пештар ҳолати шумо дар чӣ қарор дошт. Ва вақте ки аниқ мекунанд шумо запрет донен ё шуморо мисол ведварения кардагиянд, боз метавонанд ҳамин муҳлатҳоро зиёдтар бигардонанд. ин чиза хуб ба назар бигиред. Бузург нависондай. Салому алейкум. Сози ака. Омадам Россия регистратсия 1 моҳа кардам. 10 рӯз пас патент сипоридам. Аммо патент ман нагирифта, регистратсияам буд чӣ? Ман метавонам ки патент ма гирам. Агашта регистратсия продлит кунам. 10 рӯзи сроки регистратсия гузашт. Аввал регистратсиятона дар база дани бимонед, баъд барои гирифтани патент бурен муроҷиат кунед. Чунки регистратсия надошта бошен, агар метавонанд барои шумо патента натиҳанд. Парвиз нависондай. Як реклама дорем бародар. Як хизмат кун. Чӣ хақиқати шумо дар алоқа буроем? Дар ҳамин мақсад комментария бинависон номерои WhatsApp-та мо худмон дар алоқа мебуроем қатиту. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем бародарои азиз. Саволҳо боша метавонем боз бинависонем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то видеоҳои дигар. renderforest.com